Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Ин канал сохта шудагия барои мошинҳои арзон мебошад. Дар навори имрӯза бисёртар мошинҳои арзонро ҷо додагием. Аввалан кулли ҳамватанони азизро ба фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик гуфта, ба ҳамаи шумо эмони комил ва тансиятиро таманно дорам. Курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ногоҳии Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экрани телефон мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшатонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмон обуна нашавед. Видеоро то охирша тамошо кунед. Подписатсия, лайк, зангулача канала пахш кунед ки якумин шуда видеонавори моро тамошо кунед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинҳои бародаро чӣ хел мошинҳо дар корай, дар комментария бинависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. бародаро якум мошини фурӯши Nexi Daewoo соли барои 6999 объем моторш 1.4 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақш бошад 20000 сомонай ба курси имза гардонем 144000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд мошин ягон камбудӣ надора, нав мотор кардагӣ, краскаш нав задагӣ, хадаҳои ҳамааш ай опелай, 4 баллон пачка, документош қариби 1 сола. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини албатти Opel Astra F дар кузофи седан соли барои 6995 объем моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақш бошад 22000 сомонай ба курси имза гардонем 158000 рубл. гӯш мекунем ки соҳиби мошин чӣ мегӯяд. салом бародаро, мошин соза, ягон камбудӣ надора, ягон хел фикр накунед, ман ба хотири фарзандам мефурӯшам. дилша оператсия кунам бояд. 4 баллон дар ҳолати миёна қарор дорад, 4 дар пултқати 1 сола документ дора, моторш 1.6 4фарсункаҳа, инжекторай, мада пул натен. мерем касае байнишада пул табите, бародар вазъияти фарзандам безебай. савоб мешавад, худованд шоҳид. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини албатти Opel Astra F дар кузофи универсал соли барои 6992 объем моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақш бошад 17000 сомонай ба курси имза гардонем 122000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд мошин созай, кузофиш тозай, 4 баллон нав, аккумуляторш пачка, хадаҳоиш 100%, документош 1 сола, срочно фурӯхта мешавад. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародаро, мошини албатти Opel Astra GI соли барои 16000 объем моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақш бошад 35000 сомонай ба курси имза гардонем 252000 рубл. мошин тозай, 4 электропакет, 4 баллон дар ҳолати миёна, люк электронӣ, аккумулятори нав, документош 4 моҳи дига мондай, хадаҳоиш 100%, ҳама ҷош 100%. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини албатти ВАЗ 2101 соли барои 6985 объем моторш 1.4 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Гисар. нақш бошад 15000 сомонай ба курси имза гардонем 108000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд 1 сола документ дора, ҳаматарафа зурай, срочно сум дар корай. харидори конкретна занг бизана, номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародаро, мошини албатти ВАЗ 2107 соли барои 16006 объем моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯни бодом. нақш бошад 30000 сомонай ба курси имза гардонем 216000 рубл. техосмотр нав, тонировка 4 моҳ дига монда, старт стоп, стеклоподъемник, даро пулт хати,
кузов камтар кор дорад, беҳуда занг назанед, фақат харидор аниқ занг бизанад. Номерҳо барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. Бародаро мошини навбатӣ вазн 2109 соли бароишаш 2004 объём мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 16 000 сомонай, ба курси 17 гардоне 115 000 рубл. Соҳибмошин мегӯяд мошин ходовой кардан дар корай, каскаи багажаш камтар кор дорад, акклиматор камтар монда шудагиай, документош тамом шудагиай, кузов 100%, черепахош 100%, ягон бор подводид кардагӣ нестай. Илтимос бефоида занг назанед. Номерҳо барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. Бародаро мошини навбатӣ вазн 2110 соли бароишаш 2004 объём мотораш 1.8 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 20 000 сомонай, ба курси 17 гардоне 144 000 рубл. Срочно пул дар курай. Мошин полник губкават кардагиай, 4 баллони нав, пачка, стеклоподъёмник, салони пеш, полник, тагу тор кожа, ягон проблема надорад. Ҳамаш 100%. Бо савдо ҳам мешавад. Номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳибмошин дастрас намоед. Бародаро мошини навбатӣ вазн 2114 соли бароишаш 2006 объём мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 26 000 сомонай, ба курси 19 гардоне 187 000 рубл. гӯш мекунем ки соҳибмошин чӣ мегӯяд. Ягон проблема надорад, срочно шум дар корай, 8 моҳа ҳуҷҷат, 8 моҳа таъмировка, губкават кардагиай, сема музикаш зури бадай. Номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳибмошин дастрас намоед. Бародаро мошини навбатӣ вазн 2115 соли бароишаш 2006 объём мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд, нақш бошад 25 000 сомонай, ба курси 19 гардоне 180 000 рубл. гӯш мекунем ки соҳибмошин чӣ мегӯяд. 4 баллон нав, запаска, фарош ксенон, лобовой блик, колонка магнитофон оригинал, пионер борд, компютер, сентр замок. Дига арзон намешавад, беҳуда занг назанед. Мошин тозаакай, черепахош варид надорад, ягон хачибе ки солаш 97 бошад, алиш мешавад. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. Бародаро мошини навбатӣ вазн 2199 бисёртар бародаро дар комментария хоҳиш карда будем ва мо хоҳиши шуморо иҷро кардем. соли бароишаш 2004 объём мотораш 1.5 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 20 000 сомонай, ба курси 19 гардоне 144 000 рубл. ягон ҷойзадагӣ нест, черепахош варид надорад, салонаш тозаай, 100%, губкават кардагиай, ҳуҷҷатош то 7 июли соли 2020. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳибмошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатии Daewoo Tico соли бароишаш 1997, объём мотораш 0.7 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 15 000 сомонай, ба курси 19 гардоне 180 000 рубл. соҳибмошин мегӯяд 4 баллон нав, акклиматор навай, газадагӣ нестай, фақат бензин хадигаштагиай. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳибмошин дастрас намоед.